Рақами телефон мепурсам, ҷой метиҳам. Вақти шиштанда ягон гапҳои ношоян мепартоям. ҷой доданашон хеле рафтори бад нест, лекин вақте ки ҷой додан рақами телефонам ҳатман мепурсам. ё ягон ҷои кор мепурсам, ё ягон суроғат адрес. ин ба шумо писанд нест яне? Не, ҳар кас кори худаша кунад. Мусофир барои худаш рафтаст дар чӣ дар кор як каса намешинасам гапҳои зиёбате гуфтам. ҳам донишҷӯён ҳамин вақте ки автобуста шиштан ҳамин ҳодисаҳо тез рух медиҳад. Барои ҳамин ҳама маҷбурая ба такси шиштанам. Бывает, один раз было, что старается подкатываться, кто-то даже старался трогать все. Больше не замечаю. Это парни в основном, да? То есть молодые? Нет, не надо кричать, не надо грубые слова, не надо материться. Просто красиво надо говорить. Пожалуйста, можете вы убрать ноги? И они сами поймут. Ни в коем случае не надо оскорбить человека. Hozir ashpani peshtarda. Hozir men kam metroyam. Peshtar. Peshtar. O'sha yerda. Chi masalan raftorҳои ба фикри шумо нодуруст Tapoy мекарданд? bezeb megӯyam. Baland gap мезанам. Ну, они пристают к ним, обзывают. Так. Все девушки ничего не могут ответить, тихо сидят. То есть вы замечаете, что это Да. происходит? Из-за чего вы, на ваш взгляд, это происходит? Да, потому что они воспитанные. Могут себя контролировать. Данишнаш ман не дуконам мешавад, ягон кори бад мекунам, мехапам, чӣ мекунам, як коро мекунам. манам хеле ронандаҳо ҳастанд ки инқадар рафтори хуб надоранд. Дар ҳамин вақти мисол пул медиҳед ба онҳо, вақте ки мисол ҳай мекунанд, онҳо рафтори хуб надоранд ҳастанд. боз аз бачаҳое ки мисол медароянд ҳамин ҷавонҳо ҳастанд, онҳо мисол ҳастанд қади ҷуроҳоишон баланд гап мезананд, ё дар телефон баланд гап мезананд. Чун ҷои ҷамъияти аст ку рафтори бад мушоҳида мешавад. баъзан духтаро мегӯянд яне кӯшиш мекунанд ки ошно шавану масалан телефон пурсану ин хеле ҳолатҳо ҳам мешавад? Мешаваду ба ман не. Хеле ҳолатҳо мешавад ба духтарон ҳам. Ҳастанд ҷавононе ки духтарои ҳамин ҷавоби ахмақ сукут. Ман ҳеҷ ҷавоб намедиҳам ба онҳо, барое ки ва ё намефаҳмам. Ё бадахлоқ намефаҳмам. Ман ва ё ба ҳеҷ ҷавоб намедиҳам. Гап намезанам. Ҷавоби ахмақ сукут мегӯям.